Assalomu alaykum do'stlar aziz. Imroz mo dar labi daryoyi Zarafshon dar dehayi Ro'zi Obnoq qaror dorem. Ana mavsimi deҳаҳоро муаррифӣ кардан, мавсими кӯҳгаштан қариб омода истодааст. Канали моро танҳо ба он хотир дастгирӣ кардаву тамошо кардаву аъзо шавед ки мо аз як ҳиссаи даромадҳое ки аз ҳисоби просмотрҳои шумо мегирем ба садақаи ҷория табдил хоҳем дод. Картавое ки дар зери навор мебинед яке хайриявӣ аст, яке барои пешрафти кори мо. Ҳар як шахсе ки мехоҳад деҳаи худашро ба воситаи канали мо муаррифӣ карда бошад, метавонед ки муроҷиат кунед. Мо ҳатман ташриф мебарем ба деҳаи шумо, навор мекунем. Танҳо моро танҳо нагузоред. Дигару дигар кӯчаҳо чӣ ном доранд? Мо бошем аз пайи кор, аз пайи муаррифӣ кардани деҳаҳои аввал водии Зарафшон, баъдан Тоҷикистони азиз хоҳем шуд. Дӯстони азиз, мо аслан гирем дар ҳамон соли гузашта, соле ки ба сари кӯҳҳои деҳаи Рӯзи Обноқ баромада будем, дар авзӯи деҳаи Рӯзи Обноқ камакак маълумот ҳам дода будем. Аммо мо имсол тасмим гирифтем ки дар қатори наворҳои сайрҳои кӯҳҳои деҳаҳо камакак ҳам бошад аз худи деҳаҳо маълумот дода бошем. Гарчанде ки баъзан маълумотҳо такрор меоянд, боз ҳам мегӯям ки тақрибан солҳои 1968 моҳҳои март апрел якумин шуда Норуф Холмуҳаммад аз деҳаи болодасте ки дар зиёда аз 4-5 километр болотар аз деҳаи ҳозираи Рӯзи Обноқ қарор дошт, кӯчида ба деҳаи Рӯзи Обноқи поина фаромаданд. Пас аз он кас баъд оҳиста як то мардум фаромаданд. Сабаби фаромадани мардум ин буд ки ҳамун дар боло як лиялоқ гуфтани ҷой доранд. Ҳамун ҷойро аз сабаби боришоту селҳои зиёд кӯҳ ламидаву пеши обро банд карда як кӯл ҳам ба вуҷуд омадагӣ буд. Як муддат одамон ба хонаводаи хешовандони худ ба ҳар деҳаҳо рафта зиндагӣ ҳам мекарданд, мегӯянд баъзе сокинони деҳа. Баъдан диданд ки ин корҳо бефоида аст, як то кӯчида ба деҳаи Рӯзи Обноқи ҳозира кӯч бастагӣ ҳастанд. баъд аз оне ки мардум аз деҳаи боло ба деҳаи поён фаромаданд, албатта мушкилиҳои куллӣ ба вуҷуд меомад, яъне оби нӯшокӣ, оби ҷӯйбор, оби полезӣ, роҳ, кӯчаҳо, ҳамаи ин мушкилиҳо оҳиста ҳалли худро пайдо карданд. мушкили аз ҳама асоситарин ин оби нӯшокӣ буд ки баъд аз фаромадан аз қишлоқи боло аз оби нӯшокӣ чандин солҳо мардуми ин деҳа танқисӣ мекашиданд. ҳамон мавсимҳое ки боду боронгарӣ мешаваду обҳои сол лой мешуд, мардум барои оби нӯшокӣ ба ҳар ин деҳаву он деҳа, яъне Рукнободи ҳосира, ба деҳаи Дашти Қозӣ барои оби нӯшокӣ меомаданд. соли 2007 хулосае бароварданд ки аз чашмаи Бургахона, яъне як минтақаи номи кӯҳиашон аст, оби нӯшокӣ биёранд, то ки мардум аз оби нӯшокӣ таъмин гашта бошад. соли 2008 бошад ба ин нияти худ муваффақ ҳам гаштанд. бо сардории Аббос Паҳлавон ва Кенҷаев Наврӯзбой мардум оби нӯшокиро оварданд. дар ҳар кӯча оби нӯшокӣ омада меистод. солҳои 2015-2016 аз ағба сел фаромада ягон чиз, яъне ҳамун на шилангҳову на обҳову на турбаҳои обро канда рафт. аз соли 2016 то инҷониб, яъне соли 2022 аз оби нӯшокӣ ҳамин мардуми деҳа ҳоло ҳам танқисӣ доранд. соли гузашта аз ҷониби як сокини ҳамин деҳа Темиров Шукрулло як кӯшиши навбатии дигар барои оби нӯшокӣ иқдом карда шуд. айни ҳол намедонам ки ин об баромад ё набаромад, ба ҳар ҳол оби зери заминӣ кофта истода буданд. аз ҷониби сокинони ҳамин деҳа Шукрулло ва Ҷамшед дар шафати роҳи асосии роҳи Панҷакент айнӣ арчаҳои ҳамешасабз шинонида шуд. аз соли 1998 то соли 2008 Боэлиев Исломиддин дар колхози Суғдиён агроном буда ба ватани худ содиқона хизмат карданд. як масъала ва проблеми муҳиме дар деҳа буд ки ин оби полезӣ соли 2017 бо дастгирии мардум ва бо ташаббуси Ҳаққулов Эркин аз он ҷониби дарё, аз канале ки аз дараи Артуж мефаромад, оби полезӣ низ гузарониданд.
Malatovi ove Era maratov umi. Sal, mesti bugana mal mal. Hay verin. Gel. Ha. Pouza bir santimetre diye aşağı çekersin. Hakan Şükürbek durun. аз гуфтаву нақҳҳои мусафидони деҳат дар деҳаи боло низ мактаб ва хонаҳои чандин сокинҳо то он солҳо боқӣ монда буд. пас аз оне ки аз деҳаи боло ба деҳаи поён мардум кӯч баст, як муддат сокинони ин деҳа ба деҳаи дашти қозӣ ва рукнободи ҳозира ба мактаб низ рафтаанд. соли 1993 бо дастгирии мардум ва бо ҳашарҳои дастаҷамъона дар деҳа масҷид бунёд гашт ки барои сохтани ин масҷид саҳми усто Исоқ калон мебошад. аввалин омӯзгорони деҳа Азизқулов Алиқул, Рӯзибой, Темурбой, Ҳаитбой, Сулаймонқул, Саидқул мебошанд. ошпази асосии деҳа Хурсандбой ном доштанд. номи паҳлавонҳое ки дар тамоми бузкашиҳои водии Зарафшон номи деҳаи худро муаррифӣ мекарданд, Худойқул ва Аббос паҳлавон буданд. аз сокинони ҳамин деҳа иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ ҳам вуҷуд доштанд, яъне Эркабой ва Маҳкамбой мебошанд. чӯпонҳои номии деҳа Исрофил, Мухторқул, Хушмурод, Саъдилло, Исмоил, Ғайбулло мебошанд. мактаби деҳа тахминан солҳои 1985 сохта шудааст бо ташаббуси Темурбой бо тариқи ҳашар сохта шудагӣ то соли 2018 муассиси таҳсилоти умумии асосии рақами 65 ва соли 2018 ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 116 табдил ёфтааст. ронандаҳои номии ин деҳа Суярқул, Зиёдулло, Аҳмадбой, Исроил, Баротбой мебошанд. боғбонҳои номии деҳа Аҳрорқул, Ҳаққулбобо буданд. айни ҳол дар деҳа 121 хонаи истиқоматӣ мавҷуд аст. 175 хоҷагӣ, аҳолияш тахминан 820-850 нафар мебошад. дар деҳа яке аз ходимони намоёни давлатӣ Рӯзимурод ва Суннатулло бародарон буданд ки дар селе ки соли 2019 дар деҳаи Рӯзиобног омада буд, ҷони ин ду тан бародарро аз байн рабуд. боз як қатор шахсони ба ору ба номусе ҳастанд ки дар ободонии деҳа ва барои пешрафти он саҳми худро мегузоранд. ҳоҷи Шукрулло, Субҳонқул, Шоимқул, Мустафоқул, Мақсатилло, Зубайдулло, Завқиддин, Нарзиқул, Наврӯзбой, Амонқул, Алибой ва дигарон. устои номии деҳа усто Умурзоқ мебошад. баъзеҳо мегӯянд барои поён кӯчонидани қишлоқи боло хизматҳои Ҳаққулбобо хело калон аст. яке аз деҳқонҳои номии деҳа Нуриддин буданд. тракторчиҳои номии деҳа Наврӯзбой, Раҳматбой, Хайрулло, Ибодулло, Яздонқул буданд. баъзан дар баъзе деҳотҷойҳо сокинони деҳа аз сабаби дӯст доштани манзилу макони худ дар бораи деҳаҳои худашон шеърҳо менавистанд ки ин гуна инсонҳо дар деҳаи Рӯзиобног ҳам ҳастанд. аз сабаби оне ки ин деҳа ӯзбекзабон аст, шеърашон ҳам ӯзбекӣ навишта шудагӣ аст. бародарои азиз, менин она қишлоғим Рӯзиобног, менин фахру ғуборим Рӯзиобног, бағринда улғайдим этарман таъзим, суянган тоғим сен она қишлоғим. халқи учун ҷон кӯйдириб Ҳаққулбобо, терин тӯкиб боғ яратди Аҳрорбобо, меҳрин бериб илмга доим чин юракдан, халқи учун мактаб хурди Темурбобо. таълим берган оқилу доноларинг, Алиқул, Рӯзибой, Сулаймонларинг,
nomusga jon bergan mard o'g'lonlaring, Suyarqul, Islomboy, Isrofillaring. Shukrullodek sherdil o'g'lonlaring bor, xalqi uchun doimo xizmatga tayyor, chunki u insonni qonlarida bor. Allohdan tilaymiz ishiga baror. Mehmon navoz inson edi jo'raqul, mardonavor uloq chopib xudoy qul. Masjid qurdi xalqi uchun Isoq bobo, nomi ketgan oshpaz eti Xursand bobo. Qishlog'imda obodonlik bo'laversin, Temur o'g'li erkin she'rlar yozaversin. Faxrim senda doim tinch bo'l ona qishloq, seviklisan meni uchun ro'zi obnoq. Salomat boshid, har kasiki nevishta boshid. Maqsad se молодец. دوستان عزیز، یک چیز دیگر رو به سهم شما رسانیدنی بودم که اگر هر یک نفری که از چیپته های هواپیمایی میخواید استفاده برید، یک دوستی عزیزی ما، همدیاری ما از وادی زرافشان، حسین جان نوردینوف، از کانال فکر شما با فروش چیپته ها مشغول هستند. انسان خوب بهترین شما رو در نیمراه پیراهن نمیگذارند. حتما زنگ زنید. رقم هایی که در زیر اکران ها میبینید رقم های شخصی خودشون است. حتما دارید از خدمت رسانه های همین برادر عزیز استفاده برید. همچون یک دوست و برادر ما هستند. حتما از نام ما سلام ما رو رسانیده باشید برادر عزیز. عزیزان دل و دیده، از سبب اونه که در برای تحقیق کردن تاریخ یک دهه، یک روز یا اینکه یک مدتی کوتاه خیلی کمی میکند. وقتی ما که خیلی تنگ است، همین معلوماتایی که شما دیدید ما جمع آوری کرده پیشکش شما گردانیدیم، از پیش خود ما کردگی نیستیم. این از این و اون و از این شخص و اون شخص التماس کردیم. من برادر عزیز پیشنهادی ما کردن. شاید که همین سخنها یک شخص اگر یک نیکبین داشته باشد، چندین تا بدبین داشتنش ممکن است. ممکن همین معلومات ها یگان جای خطاگی دارد یا اینکه یگان انسانی که ارزنده همین سخن ها بود مانده باشد. و همین خاطر از ما خفه نشوید. وظیفه ما تنها نوار کردن بود و از همین دیه معلومات دادن. این معلومات ها رو برای ما بعضی برادرها پیشنهاد کردن. ما رو به درستی قبول کنید. دوستان عزیز، اگر خطا بود یا نادرست بود یا زیادی بود یا کم بود، در زیر کامنتاریا نویسید.